дар ояндаҳои ҷавон бари шумо беҳтарин судро пешкаш менамояд. Марҳамат, гӯш мекунем. Рафтым рагум задым да як куча, ай пешим бір омад як хушруча. Ой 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 гуфтым ай мамешаи балоча, биё мерем пеши оча. Механда омада маъқул шидай, ба як диданаш ошиқ шидам. Ой ой ба пеши хонашон равон шидам. Хушрувак доброма рабин духтарак бест нара, олита гӯш кун гапои мара. Дар тай хонат миём мезанам гитара, ба мара ёд мекунӣ ту духтарак бест нара, олита гӯш кун гапои мара. Дар тай хонат миём мезанам гитара, мебинӣ ёд мекунӣ ту. Духтарак ҳар рӯз лаби об меравад, дугонош мега барои мо намехонам. Не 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 тоқа барои хушрувак мехонам, бирен тоқамонен мора. Механда омада маъқул шидай, ба як диданаш ошиқ шидам. Ой ой ба пеши хонашон равон шидам. Хушрувак доброма рабин духтарак бест нара, олита гӯш кун гапои мара. Дар тай хонат миём мезанам гитара, ба мара ёд мекунӣ ту духтарак бест нара, олита гӯш кун гапои мара. Дар тай хонат миём мезанам гитара, мебинӣ ёд мекунӣ ту.